намоишноме табиби паррон ба ҷашнвораи байналмилалӣ ки дар Русия баргузор мешавад роҳ хат гирифт. Ҳунармандони театри давлатии мазҳака мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ бо намоишномаи табиби паррон ки бо коргардони Сӯҳроб Шехов ба саҳна гузошта шуда буд, ба ҷашнвораи байналмилалӣ роҳ хат гирифтанд. ҷашнвораи мазкур 4 рӯз давом карда, дар он аз тамоми кишварҳо бо намоишномаҳои театрӣ иштирок мекунанд. ҷашнвораи мазкур аз санаи 6 то 10 дар Федератсияи Русия гузаронида мешавад. аз давлатҳои Осиёи Миёна танҳо аз Тоҷикистон театри давлатии мазҳака мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд роҳ хат гирифтанд, ки онро ба намоиш мегузоранд. бояд қайд кард, ки намоишномаи мазкурро ду коргардон ба саҳна гузоштаанд. тарсида мавҷи табоҳатро гум карда истоданд. бале намоишнома аз рӯи асари драматурги шинохтаи ҷаҳонӣ Жан-Батист Мольер аст ва дар коргарди драматурги ӯзбек Шароф Бошбеков аст ва дар коргардонии худи ман, ки ин аввалин намоиши ман буд дар ҳамин театри Камоли Хуҷандӣ, вақте ки ман саркоргардон шуда ба ин театр омадам. ва ин намоиш дар ду ҷашнвораҳо соли 2019 иштирок карда буд, яке дар Қазони Федератсияи Русия, дигаре дар Актауи Ҷумҳурии Қазоқистон. ва ин сеюмин ҷашнвораи байналмилалие ки табиби паррон иштирок хоҳад кард. намоишномаи табиби паррон соли 2018 бо коргардони Сӯҳроб Шехов ба саҳна гузошта шуд. то ин дам дар фестивалҳои зиёди байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷоизаҳо гардида буд. дар ин намоишнома 11 нафар ҳунармандони театри давлатии мазҳака мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ иштирок ва ҳунар меофаранд. яъне бурди ин намоиш ин аст, ки намоиши ҷаҳониро, яъне аз қалами Жан-Батист Мольер классикӣ аст, мо инро гирифтем ба таври миллии тоҷикона гардондем. яъне намоиш пурра ба таври миллӣ меравад, яъне бо ҳамон асбобҳои мусиқии миллӣ, бо сару либоси миллӣ. умуман ман гумон мекунам, ки ба хориҷиён ин як диди дигар аст, ки Мольерро бо тарзи тоҷикиш бинанд. барои ҳамин ҳам ин намоиш хеле як харидори зиёд дорад ва бисёри фестивалҳо айнан ҳамин намоишро талаб мекунанд, ки мо мехоҳем асари Мольерро бо як тарзи тоҷикиш, бо як тарзи миллӣ тамошо кунем. дар театри давлатии мазҳака мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ зиёда аз 40 нафар ҳунармандон кор ва фаъолият бурда ҳамрӯза аз паи эҷод ҳастанд. ҳунармандон ва аҳли эҷод кӯшиш мекунанд то намоишномаҳои офаридии онҳо ба фестивалҳои байналмилалӣ роҳ ёбанд ва бо ин васила парчами Тоҷикистонро баланд бардоранд. мана аллакай бинед, ки театр як намуди замонавӣ гирифтааст, бо тамоми таҷҳизотҳояш, бо таҷҳизотҳои техникӣ, бо таҷҳизотҳои садо, бо таҷҳизотҳои барқӣ таъмин шудааст ва ин курсиҳои нишасте, ки тамошобинон мешинанд, ҳамаш куллан нав шудааст ва пурра театр таъмир ёфт ва ин навро гирифт, фазои навро аллакай сазовор шуд. театри давлатии мазҳака мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ дар соли равон пурра аз таъмири куллӣ бароварда шуд. тибқи иттилои масъулин, дар даврони соҳибистиқлоли кишвар бори аввал аст, ки театри мазкур таъмир карда шуд. имрӯз барои ҳамаи ҳунармандон барои нақшофарӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. гузориши Насибҷон Абуев ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.